ҳаёт аҷоиб аст. Бисёр чизҳо моро интизоранд. Чизҳое ки мо ногоҳ мегӯем, лек баъдтар ҳис карда мегӯем ки насиб аст. ҳикояе ки ман мегӯям дар тамоми Хитой паҳн шудааст. ман худ бовар надорам ҳақиқат аст ё на, лек одамҳо мегӯянд ин ҳақиқат дорад. Баолон марде ки дар Пекин зиндагӣ мекунад бо оилаи худ, бо фарзандони худ ва рӯз ба рӯз зиндагӣ мушкил мешавад. Сабаб дар он аст ки ӯ кори худро аз даст додааст. ҳамон рӯзе ки ӯ фарзандони худро ба мактаб бурда истода буд, ба мошини ногаҳон рӯбарӯ зада ӯро каме мехарошад. ӯ дар болои мошин хате монд ки соҳиби мошин инро дида бо ӯ вохӯрад ва каме пул дар даруни он монд. ӯ гуфт охир он қувватам кӯшиш карда ранги мошинатонро соз мекунам. Дар хат нависта буд: ман ногаҳон харошидам мошинатонро ва розӣ ҳастам ки пулашро диҳам. ба ман 3 моҳ муҳлат диҳед ва дар алоқа бароед бо ман. бегоҳ вақте ки мард ба фарзандонаш ба хона баргашт, ба ӯ занге шуд аз соҳиби мошин. мард аз ӯ пурсид ҷои истиқомати ин мардро, то биёяд ва суҳбат кунад. вақте соҳиби мошини қиматбаҳо ба хонаи ӯ омад ва хонаро дида гуфт: чӣ хел ин мард метавонад ин чизи қиматро диҳад? мард хост пули ӯро баргардонад, лек ӯ розӣ нашуд ва дар гапаш истод. мард ҳайрон шуд ва бо худ гуфт: чӣ тавр ин мард метавонад дар ҳолати худаш ба ман ёрӣ диҳад? марди бой гуфт: розиам, ба шарте ки давоми пули худро пас медиҳӣ ҳамон вақте ки дар фирмаи ман кор кунӣ. чӣ хел? дар фирмаи шумо? пурсид фақир мард. бале, гуфт ӯ, ман пули шуморо дар якум кори моҳам медиҳам, гуфт ин марди камбағал. дониста бошед дӯстонам, як кори ҳаққи шумо метавонад дунёи шуморо дигар кунад. ҳар кори некатон ба шумо некӣ меорад. худо ҳофиз, дӯстони меҳрубонам. агар видео ба шумо маъқул шуд, фикрҳои худро нависед. Ребята, если хотите приобрести смартфон, скачать приложение Muslim Market. Можно в андроиде, можно в